бародар дар кор нестай, тағаи синдор нестай, хитагарени нагир гуфта сенум додза дестай, о майла ти зури зур гуфтум ша у пари дестай, охи ман медонум ку у вабше гарени нестай. Дина я пацанака да шуми малика дидум, я намуд войма дора фикр кардай ки тарсидум, берун буровардан душманам ай қафошон рафтум, куда гала ҷамшидай да кисашон нестай даҳсум. Порчаҳо да дастошон зурои давраи тенҷи, очаш да хона хоҳай бачаш да шикори бенҷи, да хонашон намега ки оча ҳайвон шидестам, қати як гала нокас шавома вайрон шидестам. Бечора модар ба мед ки бачам дастгирм меша, бачаш да вақти мастиш каздо мера ун мекиша. Модар ку бехабарай мега бачам бегуноҳай, ҳама ҷо арз мекунам мега ба одобу моҳай. Эно маргабза охи бугу очага нагорум, бугу одами пастум ай озодӣ ман безорум. Холаи бачатона да вақти разбор медиден, ранги ваҳшӣ буд бачат ҳаму ҷа оқиш мекарден. Уқа мардаки зури заслава отвечаеш, типа ты геркулеси да ҳаво гап небрасаеш. Лучше падар модарта тамин ки муҳофизат ки, зангир хонау дар ки хитса соҳиби кӯдак ки. Модар да пишти адел зорака дестаи ҳамара, як бор нишон битиен командир бачаи мара. ҳо агар ты ай пишти модари хит суд мешидӣ, мегуфтан ҳо маладес модар муҳофизат кардӣ. Ты ай пишти ду ҷурат пиён биден ки ҷанг шиден, назали судо дар ҷон ягон ҷурата надидем. Пеша як кора кардан хишру аввал фикр кунем, ки оқибат чӣ меша ба бирин корто накунем. Як аса корча зади чанд ҷиҳомо надиздидӣ, да пеши муфаттиш бо ту мара терпила мегӣ. Мара агар иҷозат медода камуҷа қонун, реза резат мекардум ҳама ҷота мекардум хун. Неки ячи тарсум дод падару пиру ҳамсарам, агар тирам мезадам бо мешидак дарди сарам. Да хона интизорам дитта майдача хоҳарам, агар тирам мезадам бо мешидак дарди сарам. Ма да вақти нутинҷи тоҷик ба дунё омадам, да берун ҷанг мерафтак ма оҳанча ҷамъ мекардам. ҳичи тарсам намедод, парвои дунё надоштам, нони сахти сабуси да кӯча хӯрда мегаштам. шумо кӯдакҳои нав чӣ намуд азоб бадиден, давлати обод монда да тенҷи таваллуд шиден. бас кунен ҳайвонира азоб натен модарора, захми ҷанги гузашта ахир кишт модари мора.